чӣ кор кунем ки дар хунукӣ пешоб тез-тез бад нашавад? Хуб дӯстони азиз, агар шумо дигар аломат надошта бошед, фақат шумо тез-тез пешоб кунед дар давоми зимистон, яъне вақти хунук мехӯред, барои шумо ман се маслиҳат медиҳам ки агар инро иҷро кунед, пешоб камтар меравед. Якум, дӯстони азиз, ҳатман он чизое ки мачигоне ҳастанд, мисли чой ва кофе камтар нӯшед. Ба қадри имкон нанӯшед, оби оддиро истифода кунед. Дуюм, дӯстони азиз, пой ва инчунин миёнро дар гармӣ нигоҳ доред. Либосҳои гарм пӯшед, пойафзоли гарм пӯшед, ки то ин ки шумо хунук нахӯред. Вақте ки шумо хунук мехӯред, хуни шумо аз периферия, аз пӯсту дигар ҷойҳо рост ба тарафи гурда ҳаракат мекунад ва гурда фикр мекунад ки фишор баланд шуда истодааст ва кӯшиш мекунад ки обро аз бадан зиёдтар хориҷ кунад ва шумо яъне пешоб ҳосилкунии шумо зиёдтар мешавад. Сеюм, дӯстони азиз, якбора оби зиёд нанӯшед. Шумо бояд обро кам-кам давоми рӯз ва инчунин бояд оби хунук набошад, бояд ҳамин хел нӯшед. Ва дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, ягон аломат набошад, хавотир нашавед, вале агар шумо дар давоми рӯз об кам менӯшед, вале аз 3 литр зиёд пешоб мекунед, пас ин мушкиле аст, ҳатман ба духтури уролог муроҷиат кунед.